салом дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам омода намудани моҳии минтайро бо кляр, яъне аниқтараш бо як соуси бениҳоят бомазза ки таъми моҳиро хуштаъм мегардонад барои шумо пешниҳод карда бошам. Чӣ тавре дидед? Барои соус 2 дона тухм, 2 қошуқ сметана, 2 қошуқ майонез, 2 дона чеснок, намак, мурч, тақрибан 2-3 қошуқ орд ва приправа барои моҳӣ. ҳамашро яъне хуб омехта мекунем. Дар аввал моҳии минтайро яъне шуста анамихе бо қисмои на калон на хурд реза карда, баъд дар соус яъне ҳамроҳ мекунему дар равғани гарм анамихел аз ду тараф сурх карда мегирем. Бо ишҷӯ бошед дӯстони азиз, наворҳои моро дастгирӣ намоед.